салому алайкум раҳматуллоҳ бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза говои ширидор аз бозори Хоҷи Шарифа. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Як дона кила сабҷи хед. Бародаро бахшиш имрӯз камакак вақт надоштем, кам сёмка кеем. Ай ҳафтаи оянда иншоалло баҳри шумо беҳтарин чизоро камера мекунем, пешкаш шумо мекунем. Имрӯз вақт камакак надоштем, кор доштум, кам сёмка кардем. Худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. Видео имрӯзаро ҳатман то охир тамошо кунед ва ҷудат кунед. Иншоалло беҳтарин наворҳо ай пешанд. Ина бародаро гови ҷӯшо якм гусала шад. Гови 12000 нархша мега, ҳозир 12800 чида надод. Дар 12800 16000 мега, 12800 надод. Гусалаш воноҷина гусалаша? Воноҷина. Гусалаш воноҷина. Нархша 15000 сом мега. Бародаро гови ҷӯшо нархша 8 мем гуфти яка? 8 мем савдо мешад. 8000 сом мега бо савдо. Бо қача кор шир дора. Гусалаш бо қача бародаро. Қача гусалаш. Сеюм бача. Сеюм гусалаш ая? Сеюм гусалаш. 8000 сом мега бо савдо карда мешавад. 4 литр шир дора. Сеюм гусалаш биад. Гови ҷӯшош Шветсия нархша 35000 сом мега бо савдо мешавад. Чанд қай сериш кини мега ҳамқа ширд метия. Чанд қай сериш кини мега ҳамқа шир метия. Гови беҳад калона. Инай гусалаш воноҷина. Гушкор шай, гушкор. Чума банд чума мебанд. Банд чума мебанд. Бародаро гови Шветсия калони беҳад 35000 сом нархша мега. Ина бародаро гови ҷӯшои гусалашай. Ин чанд қай шир медода боша ака? Шир чанд қай дора? 6 дора. Нархш чанд гуфти? 9000 мега бо савдо мешавад. 6 мешавад. Гови ҷӯшо сафед гусалаша бародаро. Иша нархша чанд ка? 8600 мега бо савдо мешавад. Шир чанд қай дошта боша? 7 чочои таки. Ина бародаро гови калони фурӯшӣ. Ин гусалашай. Нархша чанд қай? 13000 сомониш мега. Ки бо савдо мешавад ай 13 бо савдо мешавад. Чанд қай шир медода боша? 8 литр шир дора бародаро. 8 литр шир дора. Ба қача я гусалаш ба қача.